ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Савдо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин аввори имрӯза мо якчанд намуди мошинҳои нав қабул кардем, ки пешниҳоди шумо мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ замин, хона, мошин, квартира, техникаҳо дошта бошед, метавонед дар ватсапи мо суратоша ҳамроҳи маълумотош широя кунед. Мо рекламаш мекунем, фурӯштам мегузорем. имрӯз 17 июли соли 2024 1000 рубл 119 сомону 50 дирам. имрӯза навор астай. Каравани простой, Daewoo Nexi, Chevrolet Niva ҳастай, Toyota Avensis ҳастай, Mazda 3 ҳастай, Lacetti дорем, Yamaha фурӯшӣ ҳастай, Opel Astra J ҳастай, Nexi дорем, Volkswagen Polo ҳастай, Solaris Hyundai ҳастай. Хулас навори зур Toyota Avensis арзон қабул кардем. навори мо дар лайкҳо разанем бачаҳо, дар канал подписатсия кунед. ана мо навора сар мекунем, бо диққат тамошо кунед. масъалаи лайка конкретни бачаҳо бинед. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, Yamaha Cork P50 ҳастай, ки дар шаҳри Ваҳдат наздикиҳои Карасинкада қарор дорад. 5600 сомонӣ нархаш. навай пачкаҳай савдо мешавад. боз рақамҳо барои тамос 904 ёки WhatsApp 999. мегафон занг бизанед. срочна фурӯхта мешавад. бо муомила ҳам дора, записҳои тоҷикӣ ҳам дора, тамоми тӯи маъракаҳоро мегзарона. хулас гап ки дӯстон, касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел чиз дорен, ҳамин асбоб, ина акада занг бизанед, рафта харидориш кунед. арзонакай бо камтар муомила ҳам мекунад. дӯстон, мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti ҳастай, ки соли баромад 2005 сол, моториш 1.616, автоматика ҳастай, 30,000 сомон нарх. бензин газ, гази евро 4, краска сафед, Chevrolet Lacetti фурӯшӣ бо нархи 30,000 сомонӣ. барои тамос рақамҳои 757 дастӣ ёки 500 дастӣ ёки 35 плюс 7 хати WhatsApp доранд, метавонед муроҷиат карда бигиренша. Lacetti Chevrolet. хоб, ҳуҷҷати солона надора, мега краскаш 100%, балоно 100%, алиш намешава, кредитам дода намешава. срочна сумдар курай. салом, кожа, краска сафед, тозаак. маълумоти пурра метавонед дӯстон занг бизанед аз номи ютуби канали Савдо ТВ. хулас салом расонед. худохоҳ бо шумо скидка мекунам. 30,000 ихел нарх бачаҳо камай. 2005 сол боз темболи бачаҳое ки хоҳиш кардем ки Lacetti Chevrolet моненд навор кунен, ҳамеша роҳимон кардан. дӯстон, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Mazda 3 ҳастай, ки соли баромад 2007, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида қарор дорад, ки бо нархи 65,000 сомонӣ савдо карда мешавад. мордаи нав. дӯстон, моториш 6 скорса, механика, газ плюс бензин. WhatsApp шо рақамҳои ахираш 142. ҳолати хуби техникӣ, ҳуҷҷат то январ, балони ақиб 95%, пеш 80%, краскаш мақсад десен чихелай, хадавои 90%, алиш намешавад, тоқа сум дар корай. харидори аниқ боша, боз камтар муомила ҳам мекунем. меган муомила дораву алиш намешава. ба сум 65та камтарак нашоти нархаш бо исм мегзара. мега краска тоза, мошинча беҳад фасон аз рӯи морда гарин зурай. хай бо худотон маълумоти праша WhatsApp да зангават карда бигирен. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class зайчик мегӯянд, чӣ мегӯянд бачаҳо? дар шаҳри Бохтар, солиш 98, гази бензин, 43,000 сомон нарх.
нигоҳ кунед чӣ қадр тозаакай, беҳад фасон хушоҳатид. мотораш ДВД автоматика, краскаш лакошта хита мебини шеринар. WhatsApp рақамҳои +7 926. Документ дора, утилизация кардагӣ. Мошин без расходай, боз муомила дора. Срочно харидори конкретни занг бизана, кам тарак савдо мешава. Боз алиш намешава, кредит дода намешавад, хулас муомила дора. фасонак, хушрак, дискои фасон, балонои зур задагӣ, маълумоти пурра оиди ами Mercedes C-Class занг бизанен. рақамҳои WhatsApp 3329 аз номи канали Савдо ТВ оригиналаш. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Астраҷи астае ки Opel Астраҷи мегана, солаш 99. Астраҷихаро гарини бисёан медонам тамошо кардесен мара дар шаҳри Душанбе. мотори Экотек 40,000 сомонӣ, 40,000 бача, хел нарх нест. даи нарх сидан наметан. бензини газ, мотораш 1.8 механика. ҳамин мошин савдо мешавад срочно дар Душанбе. нахаду мошин гаштестай. 99 сол. рақамо барои тамос 985 ахириш 99. занг бизанен дӯстон. чизе ки шумо дорем барои фурӯши реклама модароӣ кунед. дар аввал дар охири навор рақамо WhatsApp мондагем. хулас ранги ҳамин мошино реклама гизала мекунем, фурӯшта мегзорем. Савдо ТВ TikTok, Instagram дорад. хулас бари шумо лабои хел мошинора навор мекунад дӯстон. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Avensis ҳастае ки соли баромад 2007 сол. дар шаҳри Хуҷанд 72,000 сомонӣ нархаш. дизелни, мотор ДВД механика. ана ҳамин Avensis бояд чи дарҳол савдо карда шавад. WhatsAppшон ахираш 1010. мошин вагон. документош яксола плюс утилизация як умра. салон тоза, краскаш тоза, маълумоти пурраша WhatsApp да метавонед занг бизанед бачаҳо. ҳамин навори Савдо ТВ маъқул шуда бошад, мошинои мо арзон бошад, хулас ба хости дили шумо бошад, лайкора дареғ надорем бачаҳо азиз. шумо ки нахарен, иншоалло сабаби боло рафтани наворои мо шумо мешен. ба як дона лайк мора конкретни дастгирӣ карда метавонем бачаҳо азиз. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Nexi Daewoo ҳастае ки соли баромад 1995 дар шаҳри Душанбе бо нархи 16500 сомонӣ савдо карда мешавад. номеру транзит. ҳамин мошинча Nexi Daewoo. бензини газ, кузов тоза, мотор 1.5 механика. WhatsAppшон 4-5 занг бизанен. мега ассалому алайкум бардоро, срочно мошини фурӯшӣ дорам. солуна ҳуҷҷат. мошинча германский тоза. задагӣ пусидагӣ вообще надорам. мега хулас созай. маълумоти пурра, рақамои ҳамин WhatsAppам 4-5 занг бизанен. мошин дар воздухай. мега хулас нашоти нархаш бо муомила ҳам мешава. Daewoo Nexi хостен ина марамат. ана ҳамин састаяни фикр мекунем ки маълумоташа пони шумода расондем дӯстон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Hyundai Solaris ҳастае ки соли баромад 2014 сол. дар шаҳри Душанбе 55,000 сомонӣ нархаш. мордара бинед бачаҳо азиз. мордара 55,000 газ бензин, мотораш 1.6 автоматика. WhatsAppшон ахириш 1515. мега мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, краска талаб аст. алиш намешавад. ба харидори аниқ боз муомила дорад. касе ки конкретни мошин харай, ҳамон нафаро муроҷиат кунед дӯстон азиз. боз камтар муомила дорад. 2014 соли баромадаш Hyundai Solaris 1.6 автоматай. касе ки мегира барои такси беҳад удобни дӯстон. беҳуда дар Москва ҳамин Hyundai қатъи такси намезананд.
мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Каравани простой Opel Astra дар кузови универсал сезони караван мезани тарбуза харбузара ина бизнеса сар мекунӣ. Солиш 96 дар душанбе 30,000 сомонӣ бача 30,000 ай бензини холӣ моториш 1.6 автоам механика будастай. Ина ҳами ҳолат, ина ми краска, ина салон тоза савдо мешавад. 30,000 бо муомила дора. Рақамош ахираш 7959. Толка бензини холӣ газ задаги нест. 4 баллони нави муомиладор боз. Нашоти нархаш муомила ҳам мекунанд. Дӯстон азиз, хулас бо худотон зангаватка чақчақ карда бигиренша. Дар комментария ҳози нависен аз куҷо то чанд сума навори бадина кадом маркаи мошинора мо видео кунем. ждат мекунем комментария шуморо. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Chevrolet Niva ваз Niva аст ки соли баромад 2005 сол. Дӯстон азиз, дар душанбе бо нархи 35,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Анаи мошина мегирен лабои ҷо ҳаракат мекунад. У кӯҳай, у ягон хокзаминай, қумзаминай пропускат намекунад. Лабои хел меравад. Дӯстон азиз, бензини холӣ, моториш 1.7 механика. Яъне мошин дар пушт бо запаска дора мошин. балони запасной. Хулас мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор, коробка созай ҳамаш хулас 100%. харидори аниқ бошад, занг бизана, боз мо ҳам мардакем сар як пиёла чой чақчақ мекунем. ина пробегаш бидесем бача азиз. хулас нашоти маълумотош рақамои 918 да занг бизанен. ҳола аҳволи мошина хабардор бошен, рафта харидориш кунем. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Volkswagen Polo аст ки соли баромад 2018. мошинам арзон шудам бачаҳо, мошинам арзон шудам. номеро транзит дар душанбе 2018 сол 45,000 сомонӣ бача 45,000. амирза навурда худам дам гирифтам да просто мошинаи арзон ғалтиб. бензини холӣ, моториш 1.6 механика. ватсапшон рақамои 4-5 0 дор ахираш ҳамуда хулас метонен занг бизанен. краскаш беҳад тоза зарди фасон кардагӣ. хулас дига маълумоти пурраша метонен муроҷиат карда бигирен. то ҷое ки қайд карда мошин камбудӣ надорад. состояние мошин чоткагӣ, муомила ҳам дорад. савдо дар назди мошин дар шаҳри душанбе 45 та биги биё мега бо муомила ҳам мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Тико Дайва аст ки бачаҳое ки хоҳиш карден тико навор кунен. ана мо тикорам навор кардем. тарафҳои рашт мерен 16,000 сомонӣ. краскаш тозакай. ана ҳамин тико савдо мешавад срочно. моториш 08 автоматика. ваҳ бача бо автоматика будаста. бензин плюс газ. рақамо барои тамос 9100. занг бизанем 931 қатисел. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллонаки нав, запаска плюс 6 моҳа документ дорад. харидори аниқ рақамода занг бизанем. рақамои 931 99 91 00. муроҷиат карда мошина рафта харидорӣ бикунед азиз. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Vectra B мегана дути бечка. соли баромад 1997. ҳастан ҷа бачаҳое ки солиш 97-ай. амғили ма бошинагар нависен ки ман 97-ам шеринар. дар шаҳри душанбе 37,000 сомонӣ. бензин плюс газ, моториш 1.6 коробкаш механика. рақам барои тамос 9900 909. занг бизанен дӯстон. ҳолати бениҳоят хуби техникӣ мега қарор дорад. 4 та баллонҳои нави 75-90%. Vectra B бо нархи арзон. бензин плюс газ, пусидагӣ надорад, краска тоза. системаи музика ҳам мақсад бад нест. маълумоти бештар рақамҳои
همین رقم‌های 9900 دا دوستان مراجعت کرده ماشینچه سراشنا خریداری کنین. 12 ماشینی که قبول کردیم رکلامتون کردیم دوستان، نوار تمام شد. کسی که تاخیر تماشا کرد نویسین که ما تماشا کردیم. برای رکلام حتما مراجعه کنین. واتساپ نمره بو چیزی باشه، خونه، زمین، ماشین، کوارتیره، ویدیو کرده، نوار کرده پارتین یا که صورتش پارتین. نواری بعد نه خدا خواهد نواری خانه ها میشه پگاه خانه خرو تماشا کنین. این روز ماشینا بود. لایک ها را همه کسا بزنین. باقی در امان خدا دلشین نوارای ما را اجرات کنین. انشالله برای شما لباس ماشین را پیشنهاد میکنیم عزیز.